Ё Аллоҳ, навозандаи ғарибон туӣ, ман ғарибам. Ё Аллоҳ, дардамро дуо кун, ки туӣ табибам. Ё Аллоҳ, ҳай далели гумгашта. Ё Раб, зи ту он чи мани гадо мехоҳам, афзун зи ҳазор подшоҳ мехоҳам. Ҳар кас зи дари ту ҳоҷате мехоҳад. Ё Аллоҳ, ман омадаям, аз ту туро мехоҳам. Ғарибӣ орзуи кӯдаким буд, ина ғарибум, оча. Як бародар хоҳиш кард, ки баҳри ғарибо як сухане гӯ. Охи, ман аз гулшани гулзор ба гулистон чӣ нависам? Ман худ ғарибум, ба ғарибон чӣ нависам? Дар мулки ғариб гаштем мо ба дили пурхун, ба азизон чӣ нависам? Ман фақат аз даргоҳи илоҳӣ дуои онро мекунам, ки эй марди ғариб, ҳаргиз ту бемор нашав, аз тақдири талхи худ дилозор нашав. Оча, дасти дуо бардор. Очаҷон, дуои некам деҳ, то Аллоҳ баром сабр ва имони пок насибам гардонад. Ина омадам, ака.